бародарое ки хоҳиши гузаштани границаро доранд аз шаҳри Москва ва Московская област. Акаи Муҳриддин ба шумо кӯмак мекунад. Мошиношон мошинои замонавӣ, салонои кушод ва иншаллоҳ шумо соғ саломат рафта мебиед. Номерое ки дар рӯи экран мебинед занг занед ва ҳатман аз номи канали Чигап салом расонед ва шумо роҳи сафед. салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канали Чигап ва бо шумо ҳастам ман Ҷурабек. дар имрӯза видео ма барои шумо нишон медиҳем ки ай друзья чӣ хел номероша бинем, чӣ хел дар ҳамон сабшани нависем. ин видеоро бисёри бародаро хоҳиш карда буданд, барои ҳамин бародаро дастгирӣ кунед, дар видео ҳатман лайк монед, дар канал обуна шавед. дастгирии шумо ин пешравии моай. агар хоҳед ҳамихали видео тез буроя, якта лайк монед, подписатсия кунед ва мо хурсанд мешавем видеоҳои девонара тез буровара мегирем. барои смс нависондан да одамое ки друзьяи да ҳастай, программае ки дар рӯи телефони ман мебинен, инамин программа дар корай, номуш имов. ин программа дар Play Market нестай, фақат метонен ай описани видео мебинен, силкаи ҳамин программа ҳастай, медроен скачат мекунен, дар комментарияам силкаша мемонам, дроен скачат кунен. ба программа дохил мешен, ҳамон номерое ки имо истифода мебарен, ин ҳамон номерое мезанен, яъне копия мешава, фарқ надорад ё ки навам кушоед мешава ва медроен друзьяи история ба. бисёри бародаро хоҳиш мекунанд ки барои номерои духтароя гирифтан ай ҳамин друзьяи чӣ хел кунем, ай ҳамин сабаб хоҳиш карданд ки ман видео кунам. барои ҳамин ман ҳозир нишон медиҳам ягон духтар буроя ва нишон медиҳем ки чӣ хел дар ҳамон одам нависондан дар кор. ина бародаро Ясмина чӣ хеле ки дисоден, ин дар контакти ман нестай. ин хе болои друзьяи да меҷиқем, добавид и заблокировать меброяд. добавид мекунем ва метонен шумо сабшани нависен. чӣ хеле ки диден сабшани рафт, ду галочка шуд ва метонен ҳамин хел ай друзьяи шумо имоҳошона гирифта нависен, чақчақ кунен катишон. фақат бародаро илтимос строго судид накунен. ман барои ягон роҳи бад шумо да видео намекунам. просто кадом контакте ки менависен, агар нахоҳист гап задан дар чёртни списка партофиё, нахост гап задан, ғам натиҳем, барое ки ман секретҳои имора вақте мегум, бисёри бародаро мегӯянд ки ту ба ин секретҳоя гуфтанат бисёр оилаҳоя вайрон мекунӣ. ай ҳамин сабаб бародаро ман видео мекунам, не ки ягонтаи шуморо маҷбур намекунам ки инамин кора кунен. ҳар як кас хоҳиши худша дора. барои ҳамин вақти подписчикои ман хоҳиш мекунанд ки ҳамин хели видео бурор, ҳамин хел секрета ёфтате, ман ҳаракат мекунам барои подписчикои худам видео кунам, барое ки ӯ мара дастгирӣ мекунанд, мара мехоҳам дастгиришон кунам. ва ҳамин буд имрӯза видеои мо бародарои азиз. барои пешравии канали мо ҳатман дар видео лайк монен, дар канал обуна шавен. то видеоҳои оянда худро эҳтиёт кунен. хайр, то боздид.